таги пои одамон бисёр дар фасли тобистон кафида хеле шакли бадро соҳиб мешавад ва аз ҷиҳати саломатӣ на он қадар хуш қабул карда мешавад. Агар шумо низ ин хел масъала дошта бошед, роҳи халосии табиӣ низ вуҷуд дорад. барои ин хел наворҳои ҷолибу дилписанд тугмачаи дӯст доштанро зер карда ва барои дастгирӣ ба канали мо обуна шавед. кавидани таги пой асосан дар вақти нест шудани намнокӣ дида мешавад. ин маврид бисёртар дар фасли тобистон бар зидди мо мебарояд. асосан одамоне ки пойафзоли гирду атрофаш кушода ё ин ки пойафзоли сахт мепӯшанд, ин ҳодиса бисёртар дида мешавад. одамоне ки бисёр вақт рост меистанд, онҳо низ зуд ба ин беморӣ кафидани таги пой гирифтор мешаванд. агар ин таги пой чуқур кафида бошад, метавонад сабаби дардкунӣ шавад. нодиран хун ҳам мешавад. агар шумо низ аз ин ҳодиса шикоят дошта бошед, пас якчанд табобати хонагие ки ба шумо тавсия медиҳам амал кунед. дар вақти амал кардан яке аз ин табобатҳо таъсирашро дар як рӯз мебинед, аммо барои тамоман шифо ёфтанатон дар як ҳафта як маротиба он табобатро амалӣ кунед. шамро гирифта аз резакунак гузаронед ва бо равған омехта кунед. баъди омехта кардан ӯро дар болои оташ сӯзонида об кунед ва дар як кунҷи хона монед, то ки худ ба худ хунук гардад. баъди вай онро ба таги поятон бимолед. барои ба даст овардани натиҷаҳои беҳтарин, шабҳо пеш аз хоб молида ҷӯра пӯшед ва вақте ки саҳар аз хоб мехезед, ба оби нимгарм пойҳоятонро шӯед ва таъсирашро ҳис мекунед. агар бемории диабетист бошед, ҳатман ин табобатро накунед, тавсия дода намешавад. пойҳоятонро 15-20 дақиқа дар даруни оби гарм нигоҳ доред. сипас пойҳоятонро қоқ кунед. оби лимӯро бо вазелин омехта дар таги поятон бимолед. ҷӯра пӯшед, хоб равед. хусусиятҳои аз кислотабой будани лимӯ ва намнок будани вазелин сабаби халос шудани мо аз пойҳои кафида мегардад. барои дастгирӣ тугмачаи дӯст доштанро зер карда ва ба канали мо обуна шавед. то видеоҳои оянда, худо нигаҳбони мову шумо.